Ассалому алайкум, бонувони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали ма. Имрӯз дӯстони азизи ман барои шумо ман рецептҳои осонаке ки ҳамаи мои продуктҳоро дар холодильникмон дорем барои шумо мефаҳмонам, оддӣ карда шумо ҳам ёд гирем барои оилаи ширини худтон бипазен. Инамиҷа ба мо лозимай орд, ҳамагӣ 400 грамм орд мерава, 1 дона тухм, 1 қошиқча разрыхили тил, 150 грамм сметана ва 200 грамм маргарин. Ҳай 200 грамм маргарин, пачкаи 200 грамма гирем, осонтар меғалта шумода. Тамом маҳсулоташ камакакай, лекин ҳами хел бо лаззатай. Шакар умуман надора рецепташ. Шакара ба дар даруни начинкаш меандозем. ҳам хел необычный вкус мешава, шай хел дар кор нестай тесташа ширин кардан. Бо диққат ҳамроҳи ма бошен то охири навора. Лайка фаромӯш накунен. Касе ки обуна шудагӣ нест, обуна шавен. Бо мо бошен, ҳамеша рецептҳои оддӣ барои шумо ма тайёр мекунам ки ҳам хел бе ягон мушкилӣ шумо омода карда тонен. Аввал орда мерезем, разрыхили тил ҳамроҳ мекунем. Баъд маргарина дар ҳолати хона мондагӣ ҳам хел мулоимак шудагӣ осон шавадар дар зуволара гирифтан. Ҳам хел боло ба боло ҳамаша мерезему, мешӯрем зуволаи на он қадар сахти бад. ҳами хел ба чашм маълумай, ҳозир мебинед, бинед чӣ хелай дар даст намечаспад. ҳами хел зуволаи беҳад мулоимаки хушрӯъомадагиай. Иҷода дар корай ба мо 200 грамм творогоям пачкааки 200 граммаш ва 1 дона тухм, баъд 1 қошиқи калон крахмал, 1 стакан нимтар шакарай 100 грамм мешава. Бисёри стаканҳо 200 грамм мебаранд. 1 стакан ним 100 грамм шакар. Эхел ба қошиқ агар дозен, 5 қошиқ пур ба пур дозен туғри мешава шакарша. ҳамхел аралаш мекунем, 1 нимда мемонем. Сразу зуволаро ҳами хел тунук мекунем. Ба ягон формочка дошта бошен мебурен. Агар надошта бошен ба бакалои калон ҳам мешава. Ба ягон стакани калон боша. Умуман ба пиёлара ҳам мешава дӯстони азиз. Ба пиёла мемонен, аз гирдиш ҳами хел бурида ба корчай, ба ҳастай тамоми лавозимоте ки бурида мешава ба ҳамхалиё бурен. ҳами 1 чен биёя бо дигарай. Тунукиша на он қадар тунуки бад накунен дӯстони азиз. ҳамхе бинен маълумай, қадар тунук кардагӣ нестам. Анами қати ман мебурам. ҳамхали фигуркаҳои пластмассӣ ҳастай 5 дона дора, 5 размер. Дар тамоми супермаркетҳо ҳам фурӯхта мешава. На танҳо фақат дар кондитерский магазин, дар супермаркетҳо фурӯхта мешава. ҳами осонакай тамоми печенакҳои хонагира ба ҳамин мекунен. ин чизи беҳтарини даркория, ҳама арзонай, чизи нағзай. духтаро агар ёфтен харидорӣ кунен. анами хел ба ҳамин размери дуюмгиш кардам. Аи бо калонтарам дора. ман хостам ки калони бад наёя. ҳами печенияи бабочкаи номаш. Печения бабочка беҳад печени резонак, печени хеле хушхӯри нағзай. Баъд ҳами якташа ман тайёр кардам. иҷада камерада наомадай. Дидам ки наомад, баъд аз ҳамин мобайнаш сар кардам ки шумода нишон тиём бинед. Намехеран конвертик бори мепечонина. Номаш бабочка, бабочкада монанд печенимо. Творож не, ҳами творог, ҳами қати ҳами печени беҳад болаззатай, ҳами песочнида метонен ки шумо дарунаш да варёнка андозен. Метонен инҷа вариантош бисёрай, павидло ягон хел дошта бошен, жем боша андозен. Тесташ не ки аҷоибот, тестаи мулоимаки хушрӯъ мебиёяд, резонак. Творог агар надошта бошен, творог боша бо хубай творог андозен. анами хел листа мегирем, духовка гирон, ҳарорати 200 градусда мемонем. мобайнда камтар золотисти свет мешава, мегиремша. ана иҷа камтар бо размери калонаш қати кардам, гуфтам нишонтон битиям. Якта золаи калона ҳамаша ба ҳамо майдатарш кардам, дуюм размераш. 5-6 донаша ба калон кардам.
иш камтар калонтарак мебиёяд 1 сантиметр, на он қадар калон мебадай. беҳад чизи даркорияй, кори занҳоро осон мекунад. ҳамун қолабако иҷода ҳамаш тайёр шуд. анами як порсуш анами қа мешавад ба 200 грамм ба як маргарини 200 грамма бо камта сахарни пудра мекунем. таъмаш бо ширинаки хушрӯ мешавад. барои ҳаррӯза чойхӯрак беҳтарин ширинияй дӯстони азиз. ба як дона тухм дар тесташ як таи дигараш дар даруни творог истифода мебарем. беҳад осонай, камрасходай, ҳатман тайёр кунед. салом алейкум занҳои меҳрубон, апа ва хоҳарони азиз. ман як зани оиладор ҳастам, соҳиби 3 фарзанд, хонашин албатта дар хона нишаста бо телефон дар компанияи Faberlic кор мекунам ва аллакай маош мегирам. ва дар командаи мо зиёд аз 1000 нафар занҳо кор мекунанд. занҳои меҳрубон, мушкилӣ надорад, мо тонистем ва албатта ки шумо ҳам метонед биёед ҳамроҳ дар командаи мо кор мекунем. компанияи Faberlic имконияти хуберо барои мо занҳо фароҳам овардааст, ки дар хона нишаста ҳам фарзандои худро тарбия мекунем ва ҳам бо телефон кор мекунем. ва маош ба ғайр аз маош боз бонус ва тӯҳфаҳои зиёд дорад. дар рақамҳои ман нависен, боз пурраттар ҳамаашро мефаҳмонам. бонувони азиз, чун ҳамешагӣ ҳамаи мо медонем, як кори нағз барои занҳои хонашин, коре ки тамоми ҷода маъмулу машҳур шуд, коре ки дар Осиё тамоми занҳои мо бохабар шуданд аз ин намуд кори осон дар хона нишаста ҳама ҳаракат доранд ба ҳамин кор. шуморо ба ҳамин кор даъват мекунам, биёен ҳамкорӣ кунен. ҳамин ҳамроҳи дӯсти беҳтарини ма, дӯсти боваринокай, номерашонро нависен, регистратсияро бесплатна мекунанд. ҳамаи чиз дар бораи Faberlic шумо дар бизнеса чӣ хел сар кардан дар кор мефаҳмонанд. дӯсти боваринока аз номи ман нависен дӯстони азиз. худ чун ки директор шудагиам, шуморам ба қуллаҳои баланд ба директорӣ ёрдам карда мерасонанд. маълумоти пурраро аз худшон бигирен, ҳаракат кунен. фақат ҳаракат ба пеш. ана дӯстони азиз, барои шумо боз як намуд салати корейский, баклажан по-корейски мегӯянд. ман барои шумо нишон медиҳам. беҳад осонай. ира умуман вақти одама бисёр намегирад. ами боимҷона пӯст мекунен, и бо як намуд осонхӯр мешавад. барои агар ки хоҳем ки боимҷонаш намоён шавад, пӯстша намегирен. маълум шавад ки ҳамин боимҷон дорад даруни салатмон. агар ки барои хӯрдани хитон бошад, барои ягон маърака боша, пӯстша нагирен. барои хӯрдани хитон боша, пӯстша ҳатман гирен. ҳам осон мешавад гудакода, ҳам хитонда осон хӯр мешавад. намихел мегирем, камтар намак мекунем, як қошуқ пур крахмал мекунем, кукурузни крахмал ҳатман бикунен. ҳам ҷудо ҷудои хушрӯ мебиёяд, обуш бисёр намебирояд, қоқаки хушрӯ мепазад. баъд ки мариноватш кардем, беҳад мулоимаки хушрӯ мешавад. иҷода мода нимта болгарӣ дар корай, болгарӣ сурх, сабзӣ як дона, бодиринг як дона ва камтарак ами зелено гашнич. тамом. агар укробам боша, ҳеҷ фарқе надорад, тайёр кунен. як дона чеснок, як зубчики чеснок. иҷода роғана таспон кардем, андохтум и боимҷонора сирхак мешавад. баъд мегирем, як ҷуда мемонем, ёша тайёр кардан мегирем. то ҳами жарид шудана мо аллакай тайёр кардистем. сабзиро аз тиёркаи салат сабзигӣ гузарондам. барои чӣ ма ҳами болгарскиша кам гирифтам? бисёри баъдаш таъми салата безеб мекунад. ҳами қаш басай. бодирингам як дона басай. на он қадар ма салати бисёр кардистам. агар ки бисёр карданӣ бошед, ҳами маҳсулота бисёртар гирен. андозаша 3 баробар гирен барои оилаи бисёре бошад. баклаҷони ҳами боимҷона шумо метонед ки 4 таша истифода баред. ман 2 донаша истифода бурдам, не ки калон буд.
бинед хеле лаҳак мешава ҳами салата. баъд иҷода ман гирифтам мурчи сурх, перец красный навистагие ку пачкада ҳавай, перец чорниш, мурчи сиёҳ ва тухми гашнич як қошуқча, ай мурчо ним қошуқчагие, ай тухми гашнич як қошуқчаи пур ба пур нестай. баъд намак, камтар рози ҳаминҷа намак мекунем, барои сабзи намак бихӯра. баъд боқимондаша меандозем. камтар бо намак амо даруни ҳамаи приправода андохтам. тамом. як қошуқча уксус. чесноканам хел охирда ба тёрка кунем ки мелки майда боша, низамед намешада. барои анами майда кунем ба тёрка бо хуба. агар тёрка набоша метонем ба корча майда реза кунем. ана мо приправои гирифтагим ҳамаша аралаш мекунем. уксус охирон. баъд ҳамаша ки аралаш кардем мемонем холодильникда меиста. шумо метонед шаб тайёр кунед, саҳар далакай салат тайёр мешава, ё саҳар тайёр кунед ба бегаҳа салат беҳад мариновани хушрӯ мешава. ман шаб тайёр кардистам дӯстони азиз, бегониай. холодильникда мемонам, саҳарда тайёр мешава. бо хушрӯ хеле меистад, кришкаша маҳкам мекунӣ, мариновани хушрӯ меша. уксус ҳамаи ами салат маҳсулоташ уксуса ба худаш мегира. бинед ҳам таъмаш ҳам намудаш иштиёварай, беҳад болаззатай. ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед. инҷа ҳам печёнияи бабочкарам пухтам, ҳам салатам тайёр кардам. ман тарелкада намегирам дӯстони азиз, мемонам холодильникда меиста, барое ки вақте ки як сутка истод, ҳаму сабзиёшам мулоими хушрӯ мешавад. дӯстони азиз, як рӯзи дигарай мо омадем курткахарӣ байнами Зайнабҷона як куртка гирем гуфтем. курткаи усолаш кӯҳна шудай. ин куртка беҳад светш мада маҳқул шуд, ҳам худаш да маҳқул шуд, бо худаш вибр мекуна, кӯдакои ҳозира бо вибр мекунанд, бо ҳар чира намепӯшам, ваяй ҳарчи намехоҳам хали кӯдакай. иқа кофтем, ҳар намуд ҳасти размерош тоғри намебиёя. ҳами якта ҳози ҳами оранжевира маҳқул кардем, ҳамира гирифтем шаб. гирифтем, камтар як размер бо кушодтар гирифтем. и чени танашай беҳад хунук меша. ҷои мо аллакай барф задестай, ҳамин рӯз барф задеста буд. ҳамин намуд гирифтем, баъдтагш бо ягонча ҳастарам пӯшам мешавад. беҳад кушоди бад неста, як возра аз кушодтар гирифтем. ана баъд дӯстони азиз, музикаи авторски дора иҷа. музикаша ман барои ҳамо чӣ кардам. куштамай болош гап задам ки музикаи ҳамин авторски наброя, бо кори мора дубора накуна. намехеш вибр беҳад бисёрай. чанд намудша пӯшондам рости гап. ҳамин светли баъд намехоҳам гирифтан. камтар гуфтам ҳамин маркаҳои свет боша, ҳамин свет надошт. бо мо бошен. ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон, барои тамошотон, барои суханҳои беҳтарин ки и як шавқи мара бо барои ҳамин канал зиёд мекуна. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. худованд нигаҳбонтон боша. ин наворро аз Тоҷикистон роҳӣ кардам барои подписчикон. камтар модар серкортарай ки навор кардан наметона. беҳад дарзо бисёрай, коро бисёрай. агар не ман мебудам худам беҳад фасонои навбо барои шумо нишон медодам. подписчикои азизи ман, худованд ҳамеша нигаҳбонтон боша. соқ саломат дар ғарибӣ будагиҳо ба назди падару модар баргардед. бо мо бошед. наворҳои моро то охира касе нигоҳ мекуна. саломат сарбаланд бошед то наворҳои оянда.